Preview. Хундаи Соната, бачо, соли 2016, Америка. Объёми моторша чанд гуфт, ака? 4, бензини холӣ. Ҳуҷҷатҳош яксола. Як салом шама гирам, салом шама бинем. Коробкаш автомат, кондиционер қоидави кор мекунад. Ман чанд хар аз худаш дошта бодакам? Сатада? Ба чанд сум мешава якам ҷой пулгирӣ? 123. Номро телефон табора тамонем. 900 900 58 58 44 44 44. 44. Хоб, бародарон, занг мезанед, хайр, бо қатъи якам ҳам суҳбат мешен, бо савдо мешавад. Volvo S40, бачо, солаш 2004 май. Ҷамаҷо шахси манавор мегирем, бинед, хайр, бо худтон номерам дора. И родной ҳам краскаи хичам ки шидаги ака? Заводской. Я соҳиб гаштага. Хеле масъалаи задагӣ, пӯшидагӣ чӣ хеле ба? Не, надорам. На салом шам. Коробкаш механик, кондиционер кор мекунад. 100% кор мекунад бач. Объёми моторша чанд гуфти, ака? Бензини холӣ ё ки бензини холӣ? Ҳуҷҷатҳо чанд хайна? Як сол. Ба чанд сум ҳам ҷои пулгирӣ? Савдомеш 55 сад. Хоб, номро телефон табу ака монем. 93 93 306 96 70. Хоб, бародаро, ман ора каймонум, занг мезанед, хайр, бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Хайр, бо ин автомобил саркар мешавем. Салом алейкум. Мерседесҳои сечка, бачо, простой, солаш 95-ум. Оҷам аҷо шахшу ванҳавор мегирам, бинед. Чанд объём моторш, ака? Як гашт простой. Як гашт простой, газ бензин? Газ бензин. Хоб, на салон шама мегирем. Пол объёмный, ина парогоша, парогошаги, пол объёмный меган. Коробкаш механик. Кондиционерш кор мекунад? Ҳуҷҷатҳо чанд қай набошад? 8 моҳ. 8 моҳ ҳуҷҷат. Баъд хеле масъалаи задагӣ, пӯсидагӣ чӣ? Неста. Надорам, мегӯӣ. Баъд чанд сум мешавад яка? 33 гуфтем, ягон қизи харидор бошам. Бо савдо мешавад, савдо ҳа? Мешавад. Номро телефон табу монем. 919 919 930 552. Аз А? 571. Хоб, ман уҷа хай худ монтаж намемонам мешака. Бо бародаро занг мезанӣ, хай, бо савдо мешавад. Бародарое ки бисёр пилои хачибек пурсидагӣ будин, хоб, ин як хачибек, солаш 98-ум, тонировка кардагия, уҷа маҷо шахшу бо навор мегирем, бинед. Хоб, 161 ҳазор пробег дорад, кондиционер қоидавӣ кор мекунад. Пешон мегирем, ҳабинем вақто. Хоб, ҳуҷҷатош то моҳи апрелай, тонировкаш то моҳи июла. Хоб, нархш ба ҷои пулгирӣ чанд сум, ака? 35 та. Ин родной краскаи худаша? Номеро телефонтон аввал камонем. 86 86 988 86 06. Хоб бародаро, ман умра каймонум занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот мета. Вале масъалаи задагӣ, пусидагӣ чӣ қадар дора, надора? Надора. Опел Астра G бачо соли 2003 тонировка кардагӣ. Хоб номерам дора, зани камераш кор мекунад. Хоб ҳуҷҷатҳош қайд тонировкаш чанд қайка? 11 моҳ дигар дорад. 11 моҳ дигар ҳуҷҷатҳош қайд тонировкаш як. Салон шам бинен. Моторш инжекторай. Баъд ҷои пулгирӣ чанд сум яка? 50,000. 50,000 газ бензин, а? Газ бензин. Хоб ам номро амоно мешавад? Хоб, акром номро 118 76 56 56. Хоб бародаро, ман номеро мемонам, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метам. Чанд пул агар мошин? 200,000. Бензин чанд? 5 6 6. 6 силиндр ай, на? 6 силиндр, а? О, 6 силиндр, 3 дизел, я турбога. ҳуҷҷатҳош қайд тонировкаш ҳам қайд? 8 моҳ. 8 моҳ. Ва ҳам ҷои пулгириш 200 тай? Хай бо савдо мекунӣ, агар ҳамин худат бифурӯшӣ бо 1000 2000 шарт мекунӣ. Бо мақсад ҳам ҳамон номро мондум, фан гирён. О, 983 01 01. Мондум ҳамон. Toyota Corolla бачо, вагон соли 2013, коробкаш автомат, объёми моторш 1.8, бензини холия. Ҳоз як салонша мегирам, салонша бинем. Коробка автомат, кондиционер кор мекунам, мультиру, 4 электропакет. Хай бо ин ахтом бинем бачо. Хафошам мегирам. Я нақша чанд тафт яка? Иша 105,000 машидагиш то 100,000 ай. Айнам ти канал тигадан 97. Майли ҷам нест. Он номеро шами монум бачо занг бизанед, хай бо 0100. Хоб 983 0100 занг мезанед, хай бо савдо мешавад. 00 бародаро, солш 97 май тонировка кардагӣ. Хоб боз як салон шояд бине. ҳуҷҷатҳош қайд тонировкаш чанд қайка? 7.5 моҳи дигар якаш. 7.5 моҳ. И Россия нест? Не, Прибалтика. И ҳам родной краскаи худаш ё ки загиши? Краскаш али шидаги. Али шидаги, а? Чанд сум барака? 14,000. Бо савдо мешавад, ха? Он номеро телефон шавем, онум бачаҳо занг мезанем, хай бо савдо мешавад. Хоб 901 01 13 01 занг мезанем. Хай бо ина диге касе да ки маъқул мешавад, он метавонад занг бизанад. Опел Караван бачаҳо солаш 97. На моторша бинен, газ бензин. Салон мегирем, салон шо бинен. Хоб 275,000 пробег дора, хоб ё лук дора. Хоб қапо бинен. ҳуҷҷатҳош чанд хайна ака? 5 моҳи дига аст. 5 моҳи дига. Баъд чанд сум ҷои пулгириш? 25 тахир. 25 номро амоно мешавад? Хоб, номерош 903 903 081 занг мезанем бачаҳо, хай бо таърихашам суҳбат шем, бо савдо мешавад.